агар бо тариқи закст гражданство гирифтанӣ бошӣ наметонӣ. Падма номитра навистам агане дар видеом ки дурӯға навистагӣ бошам. Як штраф ҷиноят ҳисоб мешавад ё ки не? Аз ширкати шифоравғани тозаи сиёҳдонаро метавонед дастрас кунед. Агар ки шумо аз дарди сар азият мекашед ё нафастангӣ ва дарди дил доред ва ё бемории простатит доред, пас ба ин ширкат муроҷиат кунед. Доруҳо барои ғафз кардани риш ва мӯи сар. Ҳамаи доруҳо бо сифати баланд мебошанд. ҳатман аз номи канали Юристиҷей муроҷиат кунед. Ин ширкати бародарони тоҷик дар хизмати мову шумо мебошад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров, барномаҳои канали Юристиҷей. Тамошобинони азиз, мо ахбороти нав ба шумо пешниҳод мекунем ва дар давоми видеомон комментарияҳоро мехонем ва ба саволо ҷавоб мегардонем. Аз ҳаматон хоҳиш мекунам ки то охири видеоро бо диққат тамошо кунед. Ахбороти мо оиди рейд дар яке аз шаҳрҳои Федератсияи Россия Калуга баъди маҳдудсозии кории муҳоҷирон аз ҷарима то депортатсия. Дар пайи тағйироти қоидаҳои минтақавии будубоши муҳоҷирони меҳнатӣ дар Калуга санҷишу рейд баргузор гардидааст. Назорати политсия дар минтақаҳои иқоматии зичи шаҳрвандони хориҷӣ дар шаҳри Обнинск санҷиш гузаронд, хабар додааст дафтари матбуоти шаҳрдорӣ. Ба иттилооти манбаъ, чорабинии оперативӣ профилактивӣ зери унвони баргузор гардидааст. Дар пайи он 60 нафар ба идораи политсия оварда шудааст. Таъкид гардидааст ки дар пайи омӯзиши аснод нисбати 5 нафар қарори депорт қабул гардидааст. Санҷиш дар маконҳои иқомату таҷаммуии шаҳрвандони хориҷӣ, хобгоҳ ва бозори майдони Аксёнов атрофи маҷмаъаи тоҷирию дилхушӣ ва майдони назди истгоҳи роҳи оҳан гузаронида шуд, таъкид намуданд мақомдорони Калуга. Дар пайи ин чорабиниҳо 37 санади маъмурӣ тартиб дода шуда, 32 қоидавайронкунии маъмурӣ сабт шуд. Инчунин 5 гузориш дар мавриди эҳтимоли қайди муҳоҷиратӣ тақаллубӣ дода шуд. Феълан ин иттилоот санҷида мешавад. Мо маҳдудияти сартосарӣ ҷорӣ намекунем. Мо шумораи квотаҳоро танҳо ба дараҷае кам мекунем ки он ҷойҳои холиеро ки аз ҷониби сокинони маҳаллӣ пур карда нашуданд ба муҳоҷирон диҳем, гуфт роҳбари Калуга. Яъне ки мо чанд рӯз пеш видео карда будем ва дар барномаи худмон қайд кардем ки дар шаҳри Калуга тасмим гирифтанд ки маҳдудиятҳои нав барои муҳоҷирон ворид бисозанд. Чӣ муҳоҷироне ки бедокументанд ва чӣ муҳоҷироне ки дар соҳаи савдову бозор кору фаъолият мекунанд ба ҳайси савдогар, вале ҳуҷҷатгузориҳои дуруст надоранд. Ва дар Калуга махсус тасмим гирифтанд ки барои анаҳамии гуна ашхосон рейдҳо гузаронида шавад ва аз ҷарима то депорт нисбати ин ашхосон пешбинӣ мекунанд ва ба ҷои ин шахсиятҳо боз шаҳрвандони хориҷие ки сафар мекунанд ба ҳуҷҷатгузориҳои дуруст кор ва фаъолият кардан мехоҳанд ва ёра бимонанд ки кору фаъолияти худшона идома бидиҳанд. Зулфия Ашурова нависонда: акай Сорбон салом, барои ин қонуни нав кадом документҳо дар кор? Як маслиҳат диҳед. Пешакӣ раҳмат. Дар мавзӯе гуфт ки мо видео кардем ва гуфтем ки дар муддати 3 моҳ шаҳрвандои хориҷӣ метавонанд ки соҳиби шаҳрвандии Россия шаванд. Яъне кадом шахсиятҳо? Шахсиятҳое ки забони русиро хуб медонанд, шахсиятҳое ки таърихи Россияро медонанд ва шахсиятҳое ки фарҳанги Россияро аз худ кардагиянд. Ана ҳамин гуна шахсиятҳо метавонанд ки бо тариқи пешниҳод кардани ҳуҷҷатҳо соҳиби шаҳрвандии Россия шаванд дар муддати 3 моҳ. Ва кадом ҳуҷҷатҳо лозим ҳастай, мо дар рӯзҳои наздик видео мекунем ва мегем ки ба куҷо муроҷиат кунед, кадом намуд ҳуҷҷатҳоро пешниҳод кунед. Барои сафед кардани дандон ё барои табобат кардани хунукиҳои дандон ё дандонҳои каҷро рост кардан ва ё барои кандани дандон ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Духтури дандон дар Федератсияи Россия шаҳри Москва бо нархи арзон ва таҷрибаи баланд. Носиров нависонда: акаҷон мебахшед, чанд борши ҷавоб наметиҳем. Ман мехоҳам бифаҳмам ки ҳамин нархи билети бачагони то синни 7 сола аз калонсолон чанд фоиз арзонтар аст? 30 ё ки 40% фарқ мекунад. Раҷабали Саидов нависонда: ассалому алайкум ва баракоту. Дар Тоҷикистон зан дошта бошӣ, аз ЗАГС нарори паспорти Россияро гирифта метавонӣ ё ки не? Агар бо тариқи ЗАГС гражданство гирифтанӣ бошӣ,
наметонӣ. Барои бо тариқи ЗАГС гражданство гирифтан бояд ки аз ЗАГСи тоҷикӣ бубуро, яъне акди никоҳи тоҷикита бекор кунӣ ва баъд через ЗАГСи зани рус метавонӣ ки шаҳрвандии Россияра ба даст биёрӣ. Аҳлиддин нависонда: як штраф ҷиноят ҳисоб мешавад ё ки не? Штраф ҷиноят ҳисоб намехӯрад ба аввалаш ва дар Россия дар назар дошта бошӣ, и административни правонарушения мешавад ва ҷаримарам ки биспорен барои шумо и зарар дорад. Яъне дар як сол чихеле ки ҳукумати Федератсияи Россия муқаррар кардагие шаҳрванди хориҷӣ зиёда аз 10 административни правонарушения кунад, аллакай запрет на въезд мешавад. Анвар Воҳидов нависонда: ин хабарама 5 сол пеш айтиб медонистам. Чӣ гапе дорӣ да ҳамун видео рост шанавис? охи 5 сол пеш та агар чизере ки ҳозир ман гуфтаистам, чӣ ба медорӣ дар канали ман обуна мешавӣ, видеоҳои маро тамошо мекунӣ рута сиёҳ карда ва баъд аввал ки ин қонун пеш набуд, ин қонун, ин қарор нав ба имзо расид аз ҷониби президенти Россия, нав иҷоза додагиянд рута ти сиёҳ накӣ. Ва сеюм ин ки бародари азиз мегӯй ростша дар видеот бинавис, падма номитра навистам агар не дар видеом ки дурӯға навистагӣ бошам, ё фамилията навистам дар номи видеом. Гулия нависонда: салом акаи Сормон, бародарам гражданини РФ дорад. Ман аз бародарам гирифта метавонам гражданство бо тариқи бародар, бо тариқи хоҳар, бо тариқи апа гражданство гирифта наметавонем. Яъне ки фарзанд бо тариқи падар метавона бигира ва падар метавона бо тариқи фарзанд бигира. Байни бародаро, байни апаҳо, хоҳаро гирифта наметавонам. Каримов нависонда: ай ҳисоби ҳуҷҷатам доғи судӣ дошта бошӣ. Намешавад бародар, ҳамин қароре ки нав биромадагия намешавад, чунки дар ин қарор махсус қайд кардагиянд ки шаҳрвандоне ки доғи судӣ доранд, шаҳрвандоне ки ҷиноят содир кардагиянд, ба ваё шаҳрвандии Россия дода нашавад. Нур нависонда: салом бародари азиз, дар бораи оилавайроншавӣ мефаҳмондӣ. Ҳамира якда савол дорам. Агар зан маҷбурӣ худаш худша ҷидо кунад, яъне ҷидо шавад, бо даъвои хонагирӣ карда метавонад ё ки не? бародари азиз, аввалан ки бо тариқи маҷбурӣ акди никоҳа суд бекор намекунад. Вақте ки шумо муроҷиат мекунед барои бекор кардани ЗАГС, ба шумо муҳлат метиҳанд, муҳлати оштишавӣ меган. Аз назари қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон аз 3 то 6 моҳ ба ҳар як шаҳрванд муҳлат метиҳанд ва пас аз ба итмом расидани муҳлат ана ҳамон шахсиятҳое ки аз ЗАГС бекор кардан мехоҳанд, дар фикри ақидаи бекор кардани ЗАГС бошанд, баъд ЗАГСи ӯро бекор мекунанд. ва дар ҳолате ки хона талаб мекунад, мегӯяд агар фарзанд дошта бошӣ, бале барои фарзанд метавонад ки барои маскун кардан муроҷиат кунад зан. Вале агар ти худат хона надошта бошӣ, худат квартиран бошӣ дар ягон ҷо, тавоноӣ ба хона таъмин кунӣ набошӣ, агар ин ҳолатам қонунгузорӣ ба назар мегирад ва маскун кардан номумкин аст. Бародар Тиҷей нависонда: Сорбонҷон дар бораи симкартаҳо гап зан. Чӣ гап шид қонун? Ба итмом расид, чӣ хеле шид ҳамин? Мо дар муҳоҷират қарор дорем. Симкартаҳои моро мекушанд ё ки не? дар бораи симкартаҳо, яъне чӣ хеле ки мо гуфта будем, бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон продлит кардан сроки аз нав ба қайд гирифтани симкартаҳоро бо шиносномаҳои нав. касе ки симкартаҳоша аз нав ба қайд гирифтагӣ нест, вай то 15 феврали соли 2023 муҳлат дорад ки ба паспорти нав симкарташа аз сари нав ба қайд бигирад. яъне ки симкартаҳоро хомӯш намекунанд. бародари азиз, дар муҳоҷират қарор дошта бошӣ, метавонӣ ки омадӣ баъд аз сари нав симкартата ба қайд бигирӣ. мо ба ҳамин барномаро ҷамъбаст мекунем. ҳатман дар канали мо обуна бошед. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.